Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиҳатем. Духтаро, имрӯз барои субҳона бигем, ма аллакай билинчик пухтам. Барои билинчики ма 1 стакан шир, камтар намак, камтар сода, 3 қошиқ шакар ва 2 дона тухм ҳамроҳ кардам. Билинчикома пухта гирифтам бигем. Беҳад билинчикома тунуки хушрӯ омадан. Баъд бо ма пешаи билинчик камтар ору бирёни дига тайёр карда, яъне ма карда мондагиам. Иҷа ма камтар барои хумом бигем мандарин пӯст кардам дар ҳами пиёлача. Яъне тайёр карда мондаму. Бо баъди вай бигем камтар гӯшти мирғ сирх кардам, бирён кардам. Ба ҳами субҳонаи мо тайёр шид бигем. Билинчик, ору бирён, сметана, гӯшти мирғ ва бигем инемихе имрӯза субҳонаи мо инемихе духтаро. Имрӯза влог бо ман бошед духтаро. Барои хӯроки бегаҳ ман хостам камтар уйгурский лакман тайёр кунам духтаро. Ман пешакӣ бигӯм, ки якум бор тайёр кардистам. Дар иҷа камтар орд гирифтам, 1 дона тухм ҳамроҳ кардам ва дар 1 стакан об да бигем камтари дигар намак ҳамроҳ кардам духтаро. Баъд анамихе кам кам андохтам бигем. Хамирмона мешӯрем. Хамири мо бояд сахт тарак биёяд духтаро, мулоим наёяд. Анамихе карда сим зада хамира бигем мешӯрем, тайёр мекунем. духтаро, чӣ хеле ки гуфтам, ма якум бор тайёр кардистам. Баъд иҷа да ма бо камтар дар болои анами қолинча бигем камтаре дига боз симуш мезанам. Бинед, ки чӣ хел хамири ма чиай сахтай. Баъд монеша ки камтар бо дам бигира, болоша ба ҳами сачоқча пӯшондам. Камтар мондам дам гирифт духтаро. Баъд тинукш кардам. Анамихе тинуки бадам намекунем. Камтар анамихе ғавсиш бояд духтаро анамихе биёяд. ҳозир нишон метиҳам. Дидед ғавсиша чанд қаҳай. Баъд ба корча буридам. анамихе кадак ба корча мебурем. духтаро, касетон ки тайёр карда бошед, ҳатман фикротона нависен. раҳмат ба ҳамон духтарое ки даромада дастгирӣ мекунанд, комментария менависанд, гапҳои хуб менависанд духтаро. раҳмат барои дастгиритон. касоне ки обуна шидагӣ нестен духтаро, ҳатман канали моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бигем пешравии моай. ҳатман ба дастгирии шумо бигем видеоҳои мо ягон ранги дигар мегирад. духтаро, анамихе ма буридам. Ба кам кам намихе равған кардам. Дидед духтаро, болоҳоша равған мекунем. ма духтаро, бовар кунед, ма якум бор тайёр кардистам. агар ягон хатогӣ боша ҳатман нависем фикротона. бо ҳамин тарз духтаро, анамихе ма бигем чӣ кардам. ҳамаша равған кардам. Баъд талеркамам бо камтаре дига равған шакидам. бигем ки чӣ ҳозир чӣ хеле ки мебинед, якум бор дар айма уқа бигем барор намегирад кори ма. анамихе духтаро, камтар бигем тинукш кардам. дар талерка анамихе печонда ҳамаша гирд ба гирд мепечонем. баъд дар як тараф мемонем бигем. якум бор да уқа айма барор нагирифта. баъд инаи чӣ хеле ки шумо дидесед, дуюм бора да не чӣ шиду аллакай бигем барор гирифт. духтаро, ҳатман анамихе доскачаи чӯбӣ монед, тахтачаи чӯбӣ монед. беҳад ба ҳами тахтача удоб наҳай духтаро. барои чӣ ки хамири мо равғаниай. агар шумо дар боло коврик ё дар боло ягон чизи дига кунед, беҳад неудоб наҳай. дар боло и мекунед, и тахтача чӯбиай, равғани будагиша кашида мегирад дар худаш тахтача. барои ҳамин тоб доданаш бигем
баъд удоб намешавад. Анамихе духтаро ба як дастам бигем тоб додуму ба як дасти дигам кам кам кашидамша. Вақте мекашем худаш рафтан мегирад. чӣ хеле ки шумо дидестен духтаро. Ман намедонам агар ягум хатогӣ бошад, чунки якум бора духтаро чӣ хеле ки шумо мебинен ҳамаша намихе печонда гирифтам. болоша камтари дигар равған мекунем. агар хоҳен болоша мепӯшонен я 5-10 минут дам мегирад, боз ҳам хушрӯтар мешад ва тана карданшам осон мешад. духтаро ман намондам дам нагирифт, чунки аллакай мада бегаҳ шида буд, шом шида буд. айси печондум, тоб додум, айси бигем тана кардам. Инемхе духтаро дар тахтачаи чӯбӣ чӣ хеле ки гуфтам беҳад удоб наҳай тана карданаш. агар шумо дар болае ягон чизи дига кунед духтаро намешавад. анамихе бигем ба як дастам кашидестаму ба як дасти дига бигем тана кардестам духтаро. вақте шумо мекашен духтаро вай худаш бигем тана кашидан мегирад. иҷа бачаи ма бигем як тарафи макарона кашида бурд. эмомалиҷон омадай марада иҷа бигем ғам додестай беҳад бача якравай. ай ҳами аввали бигем саршавӣ то охири ҳами тамомшавӣ бигем корма меоя чӣ мекуна бите мега марам бикунам қатъид. инемхе духтаро да иҷа бигем камтар тоб доданша сарфам нарафтам. некем як бало карда тоб додум анамихе гирди дастамда. чӣ хеле шумо дидестен духтаро. иҷа эмомалиҷони ма ҳар бори ма ягон кор кунам нисби хамира метамша ки ваям ягон кор када беса нигоҳ кунед, мара намондестай нигоҳ кунед. хамира қапид. сирш мекунам бом меоя. нашид анамихе ухлоқи тинак мека ухлоқ мегем духтаро. номшам ба ёдам биромадай. ҳамура бигем додумша барои чӣ ки ҳушаш да ҳамун шава гуфта бозӣ куна. як рафту бо омад ҳамун корша давом дод. баъд дар у тараф макаронои тана кардагима бигем тайёр кардагима дар болои стол мондеста будам. омада дар ҳамуҷа қатъи ҳамун макароно нисби макароноро бигем гирифт ҳамаша да дастош чӣ кори кадеста буда. иҷа духтаро меша ки бо ба чиликотон тоб тиен чӣ хеле нишон додам духтаро. лекин мада ҳамихе удоб наҳай дар болои тахтача беҳад нағзай. анамихе тез тез бигем як тарафша кашида кашида мебариму ба як дасти дигатон бигем танак мекунем духтаро. намехе духтаро ҳатман фикротонро нависен. ягон хатогӣ боша якум борда ба фикрам ки ҳамиқа меша бо дуюм борада бигем хубтар меша. ман мехостам ҳолиам тинуктар бикунам, лекин афсӯс ки инҷа бигем макарони ма ду тақсим шид бо гирифта часпондумша.
мехостум ки ҳолиам тинуктар бикунам, лекин афсӯс ки шом шудеста буд, торик шудеста буд. Дига бигем ҳамиқа кардем. Яъне михе духтаро фақат ҳами тоб додани гирди дастши овқа сарфам нарафтум. чӣ хеле ки шумо мебинед духтаро. ба фикри ма ки маззааш ранги ҳами ошу тупаи хмунай. Ягон фарқият надоштай. Барои ҳамин гуфтам як тайёр карда бинем канику. Намихе духтаро макарони ман намихе ғавси тинукиш бигем ҳамихе омада. Баъд об мондум ҷӯшид, камтар намак ҳамроҳ кардум бигем. Баъд макаронома андохтум духтаро. Ягон минут эсод камтар меҷӯша. Баъд як бор ҷӯшид, камтар оби хунук андохтумша. Пастар кардаму бо дуюмбора ҷӯшид бигем мегирем шаба. Тезда мепаза тайёр меша. Ина мехе омад духтаро. Вақте ки шумо дар об меандозе бо макаронои шумо дам мекуна. Ранги оши тупаи хумон бигем да. Чӣ хеле ки оши тупара тайёр мекунему мепазем, ҳамирам ранги ҳамвай. Ина мехе духтаро макаронора гирифтам, дар оби хунук бигем як бор тар кардаму. Баъд камтар равғани дигай болош рехтам, то ки начаспа гуфтуму, лекин начаспид. Баъд дар талеркаҳо бигем гирифтам. Мешавад духтаро ки барои болош инҷа макарони ма камтар бориктар омадагиай, а якум бораш майдатар, иша тинуктари чӣ кардам тоб додум бигем. Намехе духтаро. Ба фикри ман ки беҳад хушрӯ омадагиай барои якум бор. Ха дуюмбора бо хушрӯтари бад меоя. Ина мехе ду талерка шид макаронои тайёр кардаги ма. Баъд ма камтар соус тайёр кардам. Соуси ма бигем ма картошкаро калонтари бад кардам. Ҳадаҳа бигем камтар гӯшту пиёзу картошкаро ҳамара сирх карда камтар об ҳамроҳ кардам. Соус тайёр кардам барои болош. Шумо метавонед ки картошкаро майда карда, кӯбик карда, капуст ҳамара сирх кунед, бирён кунед, зербак бигем. Баъд дар болош бигем ки бирезен, боз ҳам хушрӯтар меша. Ина мехе духтаро ба ҳами бигем хӯроки бегаҳи ма тайёр шид. Чӣ хел омадай наомадай духтаро ҳатман фикротонро нависен.
ҳатман лайка фаромӯш накунен. Бигем бо як бори дигар раҳмат бароям духтароие ки канали моро дастгирӣ кардистиянд. Дар ҳаминҷа бигем влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед.